бо сипари гардидани басти якуму дуюм аллакай марҳилаи сеюми истироҳату фароғати кӯдакон дар истироҳатгоҳҳои назди мактабӣ оғоз гардид. Дар истироҳатгоҳи офтобаки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35-уми ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе баҳри гузаронидаи давраи истироҳат шароити мусоид таъмин карда шуда кӯдакон бештари вақти худро ба бозиҳои шавқовару машғулияти омӯзишӣ мегузаронанд. Тибқи иттилои роҳбарияти лагери мазкур дар ду басти сипари гардида 80 нафар кӯдак фаро гирифта шуд ва ҳар як басти истироҳат 40 нафарро тибқи нақша ҷалб менамояд. дар инҷо аввал машқи пагоҳирӯзӣ мекунем, баъди машқи пагоҳирӯзӣ дастонро шуста ба хӯрохӯрӣ меравем. баъди хӯрохӯрӣ ба берун баромода мо хеле бозиҳои шавқоваре мекунем. бозиҳои шавқовар мекунем. баъди онҷо ба синфхонаҳои худ медароем. дар онҷо бо муаллимаи хунамон бо бачаҳо шахматбозӣ масалан боз мо ба расмкашӣ машғул мешавем. бояд гуфт ки дар истироҳатгоҳи офтобаки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 35-уми ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе баҳри гузарониндани машғулиятҳо синфхонаҳои барҳаву муосири ороёфта таъмин карда шудааст ки дар як синфхона кӯдакон ба бозии шоҳмот ва дар синфхонаи дигар ба мутолиаи китобу расмкашӣ машғул мешаванд. дар лагери басти сеюм иштирок дорам. мо пагоҳирӯзӣ машқи пагоҳирӯзӣ мекунем ва дар он бо бозиҳои шавқовар мешавем. баъди бозиҳои шавқовар мо ба машғули овозӣ мешавем. баъди машғули овозӣ бо бачагон мо ба хӯрохӯрӣ меравем. ба иттилои масъулини шуъбаи маорифии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар соли ҷорӣ дар назди 9 муассисаи таълимӣ аз ҷумла таълимгоҳҳои рақамҳои 23, 29, 31, 35, 36, 48, 55, 65 ва 71 майдончаҳои солимгардонӣ ташкил карда шудааст ки тибқи нақша кӯдакон дар вақтҳои муайян ба истироҳату фароғат ҷалб карда мешаванд. ҳар як басти истироҳати кӯдакон 12 рӯзро ташкил дода 4 марҳиларо дар бар мегирад.